дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба рӯйхати топ 15 гаронарзиштарин дастаҳои Осиё шомил гардид. Маблағи умумии арзиши бозингарони мунтахаб ба 843 миллион евро расид ва Тоҷикистон зинаи 15-умро ишғол кард. Синну соли миёнаи бозингарони Якачин тақрибан ба 26 мерасад, ки ин таносубро миёни таҷриба ва дурнамои рушди минбаъда собит менамояд. Маврид ба зикр аст, ки гаронтарин футболбози мунтахаб дарвозабон Рустам Ятимов бо нархномаи 1,8 миллион евро мебошад. Дар сегонаи садри ин рӯйхат мунтахаби Ҷопон бо арзиши 222,5 миллион, Кореяи Ҷанубӣ бо 118,8 миллион ва Аморати Муттаҳидаи Араб бо қариб 40 миллион евро мавқеъ гирифтаанд. дар сохтори дастаи футболии Хуҷанд тағйиротҳои кадрӣ ба амал омад. Роҳбари даста Фаррух Марофиевро аз вазифаи директорӣ сабукдӯш кард. омилҳои барканор кардани Марофиевро роҳбарияти даста то ҳол шарҳ надодаанд. Директори нави даста расман Фурқат Абдуллозода таъин гардид. довари Федератсияи байналмилалии футбол Суҳроб Сатторов қисми ниҳоии ҷоми футзали Осиё 2026-ро доварӣ хоҳад кард. мусобиқа аз санаи 27 январ то 7 феврали соли ҷорӣ баргузор гардида, барои довари 36 сола ин таҷрибаи аввалин иштирок дар ҷоми Осиё хоҳад буд. қаҳрамони ҷаҳон Оид Басан бо Ҳабибулло Азизов имшаб бо размкори амрикои Тайшон Уильямс вориди яктагон мешаванд. хотиррасон менамоем, ки Ҳабибулло ба наздикӣ бо лигаи Тафли Нафт шартнома ба имзо расонид. муҳорибаи онҳо сабқати марказии давр буда дар Лас-Вегас баргузор мешавад. ҳарду размкор дар собиқаашон боре ҳам шикаст нахӯрдаанд. нобиғаи нотакрори футболи муосир Криштиану Роналдо ба рекорди навбатии хеш наздик аст. дар бозии баргузор кардаи дастаи Ал-Наср бо Дамак дар доираи мусобиқаи Про-лигаи Арабистони Саудӣ Роналдо голи 940-умини худро дар корномаи варзишиаш ба самар расонид. бояд гуфт, ки мақсади ниҳоии ӯ нишондиҳандаи 1000 гол буда, Криштиану то рафт ба он наздиктар шуда истодааст. агар Роналдо самаранокии мавсимҳои пештараро давом диҳад, бо эҳтимолияти зиёд то охири соли ҷорӣ ба мақсадаш хоҳад расид.